саломи худро аз қалби кӯҳҳо, аниқтараш аз табиати зебою мондагори ноҳияи Варзоб ба шумо мерасонем, тамошобинони азиз. албатта чун ҳар нашрҳои барномаи меъмор ки атрофи татбиқи нақшаҳои генералӣ ба офаридани лоиҳаҳои мондагору замонавӣ ҳарф мезанем, имрӯз бошад дар ноҳияи Варзоб, дар хусуси татбиқи нақшаи генералии ноҳия, умуман сохтмончиён, меъморон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ба бунёди кадом навъи биную иншоот таваҷҷӯҳи хос доранд. вазъи соҳаи хоҷагии манзилию коммуналӣ дар ноҳияи Варзоб дар кадом сатҳ қарор дорад, сифати корҳои сохтмонӣ, бинову иншоот чӣ гуна ба роҳ монда шудааст. албатта дар барнома бо иштироки масъулин мавриди баррасӣ қарор хоҳад гирифт. ва як чизро хотиррасон карданиам ки ноҳияи Варзоб яке аз ноҳияҳои зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки он дар қисмати марказии ҷумҳурии Тоҷикистон дар домани қаторкӯҳҳои ҳисор ҷойгир шудааст ва бисёр ҳам табиати зебо дорад. ва ҳоло мо ҳузур дорем дар роҳи марказии Душанбе Хуҷанд ки Душанберо ба вилояти Суғд мепайвандад. ва албатта ноҳияи Варзоб бо шаҳри Ҳисор, бо шаҳри Ваҳдат, бо шаҳри Душанбе ҳаммарз мебошад ва албатта шумораи зиёди сокинон, сайёҳон аз кишвар ва умуман аз берун барои тамошои ин ноҳия меоянд. моро ҳамроҳ бошед, дар хусуси сифати корҳои сохтмонӣ ба шумо маълумоти бештар медиҳем. бо мо бошед. дар заминаи ташаккул ёфтани тафаккур, инсон дар соҳаҳои мухталифи ҷомеа ба бузургтарин дастовардҳои беназир ва шоҳкориҳои бемисл ноил гардид. сохтани шаҳрҳои зебою афсонавӣ, бунёди асарҳои мондагори меъморӣ маҳз самараи заҳмату меҳнати инсон аст ки дар натиҷаи омӯзиш ва таҷриба ба даст омадааст. дар баробари дигар кишварҳо дар Тоҷикистон низ самти меъморию шаҳрсозӣ вусъати тоза пайдо карда истодааст. лоиҳаҳои муосиру мувофиқ ба талаботи аҳолӣ омодаву дар амал бунёд шуда истодаанд. дар ноҳияи Варзоб ҳам корҳои сохтмонӣ то андозае рушд намуда истодааст. имрӯз барои фароҳам овардани шароит барои қабули сайёҳони хориҷӣ мо хатсарҳои алоҳида таъсис дода шудааст. дар ҳудуди ноҳияи Варзоб дар баробари ки минтақаҳои истироҳатӣ фаъолият доранд, боз ҳаст ёдгориҳои тарихӣ. илова бар ин ҳаст осоишгоҳи табобатию курортии Хоҷоби Гарм. ва аз ҳама мавзеъҳои сайёҳӣ ва муҳиме ки дар ноҳияи Варзоб ба қайд расад, ин баъзаи лижаронии сафеддара ки дар фасли зимистон фаъолият мекунад ва сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб мекунад. албатта мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ ва ҳисоботҳои нозирати андоз, имрӯз шумораи сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ нисбат ба соли 2022 афзоиш ёфта истодааст. вақте ки асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбати хеш ба парламенти ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми олии қонунгузор саноатикунонӣ бо суръати кишварро ҳадафи чорум миллӣ эълон намуданд. дар ин ҷода зарурияти бунёди корхонаҳои хурд ва калони саноатӣ ба миён омад. ба кор даровардани корхонаҳои саноатӣ аз фаъолият боз монда ва ворид намудани таҷҳизотҳои нави замонавӣ. ва дар ин раванд аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроия якчанд мувофиқи нақша корхонаҳои хурд ва калони саноатӣ сохта ба истифода супорда шуд ва сохтмони якчанд корхонаҳои саноатӣ мувофиқи нақша идома дорад. корхонаҳои саноатӣ дар ноҳияи Варзоб корхонаҳои ин заводи хишбарорӣ, корхонаҳои коркарди дару тирезаи пластикӣ, корхонаи бойгардонии Тагоки, инчунин корхонаи ҷДМ параллели сиёнӣ ки бо коркарди конҳо машғул ҳастанд ва дар ноҳия якчанд конҳои ангишт фаъолият мекунанд. ва дар доираи нақша чорабинӣ мо як корхонаи коркарди гиёҳии шифобахш сохта ба истифода супордем. дар рӯзҳои наздик ба фаъолият шурӯъ мекунад. ин ҳам мусоидат мекунад барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ. шумораи аҳолии ноҳияи Варзоб айни ҳол мувофиқи ҳисоботҳои оморӣ зиёда аз 91 000 ба қайд гирифта шудааст. эҳтимолияти
رو به افزایش هست موافق ثبات‌های آمری و به قیدگیری اهالی. ноҳияи варзоб дар минтақаи марказии ҷумҳурии тоҷикистон ҷойгир буда релефаш кӯҳӣ ва сатҳи баҳр дар баландии аз 1029 метр то 3000 метр воқеъ гашта бо ноҳияҳои айнӣ, шаҳри ҳисор, ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ваҳдат ва шаҳри душанбе ҳаммарз мебошад. номи ноҳия аз дарёи варзоб гирифта шудааст. дарёи варзоб аз якҷошавии дарёҳои зиддӣ ва майхӯра инчунин шохобҳои сиёма, харангом ва такоб ба вуҷуд меояд. варзоб дар байни қаторкӯҳҳои ҳисор воқеъ гардидааст ва паҳноии он аз 100 метр то 700 метр мерасад. аз дараи варзоб роҳи мошингарди душанбе хуҷанд мегузарад. варзоб тавассути нақби истиқлол қисмати ҷанубии ҷумҳуриро бо қисмати он пайванд месозад. масофа аз маркази ноҳия то пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри душанбе тавассути роҳи хуҷанд душанбе 25.5 километрро ташкил медиҳад. қисми зиёди масоҳати ноҳияро яъне 96% онро кӯҳҳо ташкил медиҳад. ҳолати нигоҳдори роҳҳои мо ки 161 километр фақат роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ ва ҷумҳурӣ дошта ки дар таваззуни муассисаи давлатӣ нигоҳдори роҳҳои автомобилгарди ноҳияи варзоб мебошад, дар ҳолати хуб қарор дорад. вобаста ба таъмин ва сохтмони роҳҳои автомобилгард, кӯпрукҳои мошингузар тавассути соҳибкорон ва барномаҳои давлатӣ корҳои зиёде ба анҷом расонида шуд. дар ҳудуди деҳаҳои навбунёд роҳҳо мунфарш ва асфалтпӯш карда шуд. инчунин дар яке аз деҳаҳои дурдасти мо кӯпруки мошингузар бунёд гардид ва ба истифода супорда шуд. мувофиқи нақша корҳои таъмиру таҷдиди роҳҳо идома дорад. дар ҳудуди ҷамоати Садрин Айдин аст деҳаи Дашти Мириён, деҳаи Чиндо, деҳаи Харангони боло ки бо ташаббуси соҳибкорон таҳти роҳбарии роҳбарияти мақомоти иҷроия роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш карда истоданд. дар дораи нақши чорамаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон. сохтори ноҳия аз 6 ҷамоати деҳот ва як шаҳрак аз ҷумла ҷамоатҳои деҳоти Лучоб, Чорбоғ, Айнӣ, Варзобқалъа, Деҳмалик, Зиддӣ ва шаҳраки Такоб иборат аст. соҳаҳои мухталиф дар ин мавзеъ сол то сол рӯ ба беҳшавӣ мениҳанд ки ба онҳо шомил мешавад соҳаҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг, алоқа, саноат, нақлиёт ва роҳ, кишоварзӣ, нерӯгоҳҳои обӣ, барқӣ, иншооти хизматрасонии хусусӣ ва ниҳоят соҳаи меъморӣ ва сохтмон. ба гуфти масъулин солҳои аввали даврони истиқлоли давлатӣ соҳаи меъморӣ ва сохтмони ноҳия хеле заиф буд ва аҳён дар гӯшаи як ё ду бино қомат меафрохт. вале бо беҳтар шудани вазъи иқтисодии мамлакат, ҳукмфармо гардидани сулҳусубот, раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ ва дигар омилҳои беҳдоштӣ ин соҳа низ такони ҷиддие хӯрд ва ҳоло шумораи иншооти бунёдшаванда дар ҳудуди ноҳия ба маротиб зиёд ба назар мерасад. айни замон дар ҳудуди ноҳия як қатор иншоотҳои таъйинотшон гуногун вобаста ба нақшаи ҷобаҷогузории биноҳои иншоотҳои сохта ба истифода дода шуданд ва айни замон шаҳрнома байни корхонаи Шаҳрофар шаҳрнома баста шуда нақшаи тасҳеҳи маркази ноҳияи варзоб корҳои лоякашӣ оғоз гардида арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. мақсад аз иваз намудани нақшаи муфассали таъризии маркази ноҳия иншинодани биноҳои баландиошона вобаста ба талаботи аҳолӣ, ҷойгиркунонии инфраструктураҳо, бунёди муассисаҳои томактабӣ, боғчаҳои кӯдакона, бинои хизматрасонӣ, чойхонаҳои замонави, боғҳои фарҳангӣ, таваққуфгоҳҳо, бинои соҳаи тиб, бунёду барқарорсозӣ баъзан кӯчаҳо, васеъкунии кӯчаҳо, хиёбонҳо мебошад.
ба рушди ин соҳа ташаббусҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва хусусан саҳми арзандаи соҳибкорони он боис гаштааст. ҳангоми таҳияи нақшаи генералии ноҳияи Варзоб, мутахассисони лоиҳакаш иқлим ва вазъи ҷуғрофии ноҳияро ба назар гирифта, дар нақшаи генералӣ ба бунёди иншооти хизматрасонии маишию сайёҳӣ таваҷҷӯҳи бештар намуданд, ки ин дар воқеъ ноҳияи сайёҳӣ будани Варзобро далели равшанест. ба таъкиди масъулони ташкилоти лоиҳакаш, ҳар лоиҳа вобаста ба иқлим, ҷойгиршавии аҳолӣ, релеф ва дигар ҷанбаҳои муҳими ҳамон ноҳия мутобиқ гардонида мешавад, то барои аҳолӣ биноҳои сохташаванда бемамонеа дастрас бошанд. имрӯз дар ҳудуди ноҳияи Варзоб як корхонаи фаръии воҳид давлатии лоиҳакаш аз ҷумла фаъолият мекунад, ки дар ҳама ҳудуди шаҳрҳои ноҳияи ҷумҳурӣ ҳастанд. ҳама лоиҳае ки имрӯз вобаста ба категорияи лоиҳакашӣ вобаста доранд, масъулият доранд, мо метавонем ки дар ин ҷо омода кунем барои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ. ва аз тарафи бахши меъморӣ дар якҷоягӣ имрӯз бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 60 адад лоиҳаҳои иншооти ҷашнӣ омода карда шуда ва барои бунёди иншоотҳои замонавӣ омода ҳастанд, ки ройгон ба ҳамаи шаҳрвандон дастрас карда шаванд. вобаста ба иншоотҳое ки айни замон сохтмоншон рафта истоданд, имрӯз ҳар як ҷузъати сохтмон ки ба шаҳрвандон, ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ дастрас карда мешавад, аз тарафи бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ ва дар якҷоягӣ бо корхонаи фаръии воҳид давлатии лоиҳакаш назорат карда мешаванд. вобаста ба он лоиҳае ки дастрас набуданд шаҳрвандон тибқи лоиҳаҳо сохта мешаванд. имрӯз дар ҳудуди ноҳияи Варзоб иншоотҳое ки ба нақша гирифта шудем, аввал хусус дар ҷои аввалин дараҷа бинои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи мебошанд, коргоҳи замонавӣ, соҳаи тандурустӣ, иҷтимоӣ фарҳангӣ, толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ ва айни замон бошад дар ҳудуди ноҳияи Варзоб маҷмӯаҳои варзишӣ, бинои хизматрасонӣ, бинои иловагӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки вобаста ба зиёдшавии аҳолӣ дар назар мерасад ба нақша гирифта шудааст. дар ҳудуди ноҳияи Варзоб боғҳои фарҳангии фароғатӣ ба нақша гирифта шудем. нақша дорем ки дар рӯ барои бинои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Варзоб як боғчаи хуби замонавӣ низ сохта ба истифода диҳем ва вобаста ба пешвоз гирифтани меҳмонони олиқадре ки ҳамарӯза аз ҷониби шоҳраи Душанбе Хуҷанд тариқи аз маркази Варзоб низ мегузарад, иншоотҳое ки бо талаботи замон бо пешвоз гирифтани меҳмонон ба нақша гирифта шудааст сохта ба истифода диҳем. имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳия барои бунёд намудани иншоотҳои фарҳангии фароғатӣ дар ҳақиқат муроҷиатҳо бисёр ҳастанд ва аз тарафи бахши меъморӣ мо ҳаракат мекунем ки ҳар як иншоотҳое ки сохта мешаванд мувофиқ талаботи муосири имрӯза бо истифодаи масъолаи сохтмонии ватанӣ сохта ба истифода дода шаванд. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз июли соли 2016 нақшаи генералии марказии ноҳияи Варзоб дар масоҳати 250 гектар таҳия шудааст. масъулин мегӯянд, ки инчунин нақшаи муфассали таҳризии маҳал аз тарафи ҷамъияти сомии кушодаи Шаҳрофар ба мақомоти ноҳия пешниҳод гардида, аз рӯи нақшаи мазкур бунёди биную иншоот марҳила ба марҳила ҷараён дорад. дар бунёди иншоот риояи қоидаву меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон, истифодаи суннату унсурҳои меъмории миллӣ ва масолиҳи босифати сохтмонӣ бояд дар мадди аввал истад. дар 6 моҳи аввали соли 2023 аз тарафи бахши меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳия барои сохтмонҳои гуногун 114 супориши меъморию ба нақшагирӣ ва 113 иҷозаи сохтмон дар асоси кодекси шаҳрсозии Тоҷикистон дода шудааст. дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб дар болои дарёи Варзоб сохтмони пули мошингузар ба нақша гирифта шудааст. сохтмончиён пас аз хобонидани сутунҳои кӯпрок ба қисмати банду басти арматур машғуланд ва талош доранд, ки дар муҳлати наздик сохтмони онро пурра ба итмом расонанд.
дар асоси иттилои масъулин ҷиҳати сохтмонҳои худсарона аз навсозӣ, сифати сохтмонҳо, тағйир додани шакли меъмории бинои иншоот чораҳои зарурӣ андешида шуда, дар 6 моҳаи аввали соли 2023 ба 10 шаҳрванд огоҳинома дода шуда, 8 нафари дигар ҷаримабандӣ шуданд. бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бунёди як қатор бинову иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки масъулон чунин шарҳ медиҳанд. имрӯз вобаста ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Варзоб вобаста ба нақши чорабиниҳо зиёда аз 158 адад иншооти таъйинотшон гуногун ба нақша гирифта шудааст ва айни ҳол то ба имрӯз зиёда аз 37 иншооти ҷашнӣ сохта ба истифода дода шуд ва сохтмони 29 адад иншооти таъйинотшон гуногун оғоз гардидан сохтнашон идома доранд. айни ҳол вобаста ба эҳтиёҷоти аҳолӣ дар 7 ҷамоату шаҳра ки дедоди ҳудуди ноҳия сохтмонҳои вобаста ба талаботи аҳли замон ки имрӯз кадом таъйиноти иншоотое ки дар ҳудудеҳо намерасанд мувофиқи нақша сохта ва истодаем. вобаста ба мавзеи ҷойгиршавии ҳар як бино иншоотҳои таъйинотшон гуногун ки имрӯз чӣ хеле ки қайд кардед мавзеи ҷойгиршавии Варзоб шахсан низ кӯҳсор мебошад. ҳангоми таҳияи лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирӣ, лоиҳаҳои бино, релефҳои замин ба нақша гирифта мешавад. вобаста ба мавзеи ҷойгиршавии ҳар як лоиҳаи сохтмон омода карда барои баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. бунёди иншооти соҳаи маориф зарур ва афзалиятдор мебошад. бинобар ин сохтмони 3 бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умум идома дорад. ширкатҳои пудрачӣ вобаста ба маблағи ҷудогардида ва таъмини молу масолиҳи сохтмонӣ корҳои сохтмониро амалӣ намуда истодаанд. иншооти мазкур соли 2022 оғоз гардида барое ки аз бинобар сабаби маҳдуд будани маблағ дар ноҳия ҷудошавии маблағ барои сохтмони иншоот камтар танқисӣ буд. акнун имсол маблағ ҷудо шудагиай ина ҳаракат мекунем ки иншоота ба охир расонем. айни ҳол корҳои ошёна якум ғиштчинӣ ба охир расидагӣ ҳозир қабурғои оҳану плодини кунҷора болодариву ҳаминора ҷобаҷо кардастем, битонаша мерезем. баъд ин кор ба анҷом расиданаш плитаи болопӯша оварда васл мекунем. бинои мазкур аз 2 ошона иборат буда дар дохили ва 11 синфхона ва 2 ҳуҷраи корӣ мебошад. дигар иншоотҳои ёрирасонаш дар берун аз бино сохта мешаванд. якта майдончаи варзишӣ дорад, баъд буғхона барои системаи гармидиҳӣ. масъалаи сохтмонида ҳозир дастрасӣ дорем. масъалаи ғиштам, масъалаи арматурам, ҳама чи дастрасӣ дорем. ҳамин сол ба нақша гирифтем ки бояд ҳамин бино ба анҷом расад. 158 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда ва бахшҳои тандурустӣ, маориф, варзиш, фарҳангию фароғатӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ рабт доранд. нақши соҳибкорон дар вусъат ёфтани корҳои созандагӣ, хусусан қомат афрохтани биноҳои таъйиноташон гуногун намоён мебошад. аз ҷониби соҳибкорон ва шаҳрвандон дар ин давра 31 адад биноҳои замонавӣ дар масоҳати 4727 аз 6 метри мураббаъ бо арзиши 5 миллиону 541 ҳазору 440 сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. чун забони меъмор дар асл ин қалам аст, албатта ҳар як меъмор мехоҳад ки дар давраи фаъолияти худ як чизе боқӣ монад ва аз тарафи бахши меъморӣ мо ҳам ҳаракат мекунем дар навбати худ ки имрӯз каме ҳам бошад саҳми худа барои пешрафти ҷомеа, давлати худ, ноҳияи худ бигзорем. имрӯз ҳар як иншооте ки ҷамъиятие ки барои иҷоди сохтмон гирифта барои шурӯъ кардани сохтмон амал гирифта мешаванд, аз ташхиси экспертизаи давлатӣ гузашта мешавад ва ин талаботу меъёрҳое ки шахсоне ки имкониятшон маҳдуд ҳастанд, ҳамаи онҳо дар ва ҳангоми лоиҳакашӣ ба нақша гирифта шуда мешаванд, аз талаботи меъёр риоя карда мешаванд, мегузаронанд. ҳамаи роҳҳои пиёдагарду барои шахсони имкониятшон маҳдуд, яъне пандусҳо мегӯянд, дар лоиҳаҳое ки имрӯз омода карда мешавад ба нақша мегиранд, дар асоси онҳо ҷузо дода мешавад. агар иншоотҳо агар набошанд, талаботҳои
фурмудану баромадани шахсони маъюб ба иномат гирифтагӣ набошад, мо метавонем ҳангоми қабули бинои иншоотое ки пешниҳод мегарданд барои қабул накунем. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ширкатҳои сохтмонии ватанӣ ба роҳ монда шудааст. ин ҷо як гӯшаи зебои Тоҷикистон, аниқтараш ноҳияи Варзоби зебоманзар, меҳмонхона ё ин ки маҷмӯаи иншооти Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон, аниқтараш дар ноҳияи Варзоб, дар ҷамоати Варзоб қалъа бунёд гардидааст ки иншооти мазкур аз 6 ошёна иборат мебошад. иншооти мазкур ё ин ки меҳмонхона бо тамоми инфрасохтори зарурӣ, хизматрасонии маишию сайёҳӣ ва дигар имконоте ки барои сайёҳон, умуман барои футболбозон зарур мебошад, ба инобат гирифта шудааст. имрӯз бинокорон корҳои созандагиву бунёдкориро дар иншооти мазкур ба таври шабонарӯзӣ ба анҷом дода истоданд ва ҳамин гуна дар масоҳати муайян гардида иншоотҳои дигари варзишӣ ба монанди майдончаҳои варзишии болопӯшида ба инчунин кушода ва ҳамчунин таваққуфгоҳ барои воситаҳои нақлиёт нигаронида шудааст. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сохтмон ва тиҷорат ба роҳ монда шудааст. корҳои сохтмонӣ соли 2021 моҳи июн оғоз шуда то имрӯз давом доранд ва тибқи нақша ин иншооти мазкур бояд то 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тамоми шароити замонавӣ ва бо ба инобатгирии унсурҳои меъмории миллӣ бунёд гардад ва мавриди истифода қарор дода шавад. маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ноҳияи Варзоб аз меҳмонхона, маркази тиббӣ, майдонҳои тамринӣ бо сабзаи табиӣ ва сунъӣ, майдони футзали болопӯшида ва ғайра иборат аст. масоҳати майдони мазкур бештар аз 5 гектарро ташкил медиҳад. бо ба истифода дода шудани иншооти мазкур шароити хуби машқу тамрин барои футболбозон фароҳам оварда мешавад. бо мақсади рушд додани соҳаи варзиш, хусусан риштаи футбол ки хеле ҳаводорони зиёд дорад, дар ҷамоатҳои ноҳия бунёди 11 майдончаи варзишӣ ба инобат гирифта шудааст. давоми соли 2022 ва 6 моҳаи аввали соли 2023 35 иншооти гуногунтаинот сохта ва истифода дода шудааст. дар шафати бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб, бинои раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа қомат афрохтааст. ҳамин гуна дар ҷамоати деҳоти Варзобқалъа бунёди 5 иншооти гуногун ба нақша гирифта шудааст. навсозии майдончаҳои варзишӣ, нуқтаву бунгоҳҳои тиббӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умум, нуқтаи хизматрасонӣ, сартарошхона, кошонаи ҳусн, сехи дӯзандагӣ ва ғайраҳо сохта ба истифода дода мешаванд. то ин муддат аллакай бисёре аз иншооти номбаршуда ба пурракӣ бунёд гардиданд. табиат ва иқлими ноҳияи Варзоб барои ба роҳ мондани хизматрасонии муосири сайёҳӣ ва инкишофи намудҳои гуногуни он заминаи мусоид фароҳам овардааст. танҳо зарур аст ки дар ноҳия инфрасохтори муосир бунёд ва сифати хизматрасонӣ дар сатҳи байналмилалӣ ҷорӣ карда шавад. соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаи афзалиянок ба ҳисоб меравад ки барои рушди соҳаи мазкур ҳамасола бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор барномаҳои давлатӣ қабул гардида мавриди татбиқ ва амал қарор дорад. ноҳияи Варзоб ки минтақаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад, дар ин раванд ҷиҳати татбиқи амалишавии барномаҳои мазкур аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроия чораҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида истодааст. айни ҳол
дар доираи нақша чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як бунёди минтақаҳои истироҳатӣ, ошхонаҳои хӯроки миллӣ, толор ва майдончаҳои варзишӣ, ҳавзҳои шиноварӣ, минтақаҳои истироҳатӣ, меҳмонхонаҳо барои сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ бо маром идома дорад ва вобаста ба муҳлат ба истифода супорда шуда истодаанд. айни ҳол минтақаҳои истироҳатии ноҳияи Варзоб барои қабули сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ тамоми шароитҳои замонавӣ фароҳам оварда шуда, дар баробари ин хизматрасонӣ барои сайёҳон дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. тоҷикистони биштозҳори мо сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз аст. аз нигоҳи иқлим, аз нигоҳи табиати нотакрор, аз нигоҳи анъанаву ҳунарҳои мардумӣ, аз нигоҳи мавзеъҳои сайёҳӣ макони сайру гашти мувофиқ аст барои сайёҳони хориҷӣ. имрӯз ноҳияи Варзоб дорои чунин мавзеъи сайёҳӣ мебошад, ки барои қабули сайёҳон тамоми шароитҳои замонавӣ фароҳам оварда шудааст. имрӯзҳо дар ҷамоати деҳоти Садриддин Айнӣ 7 иншоот, дар ҷамоати деҳоти Деҳмалик 1 бино, дар ҷамоати Зиддеҳ 3 иншоот, дар ҷамоати Лучоб 3 бино, дар шаҳраки Такоб 1 адад дар ҳоли бунёд ва навсозӣ қарор доранд. ҷамоати деҳоти Чорбоғ аз маркази ноҳия 24 километр дуртар аст. шумораи аҳолӣ дар байни ҷамоату шаҳракҳои ноҳия мавқеи намоён дорад. аз ин рӯ бунёди ҳамаи намуди бинои иншоот дар ин ҷамоат маҳз ба хотири беҳтар кардани сатҳи хизматрасонӣ аз аҳамият дур нест. нисбат ба дигар ҷамоатҳо рушди соҳаи меъморию шаҳрсозӣ дар ин ҷамоат зиёдтар ба назар мерасад. масалан барои 35-солагии истиқлолият дар ҳудуди ҷамоат барпо кардани 17 бинову иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар умум мардуми сарбаланди ноҳияи Варзоб, мақомоти иҷроия, соҳибкорони ватандӯст ҷиҳати ободу зебо гардидани ин мавзеъ ташаббусҳои созандаву арзанда нишон дода тасмим доранд, ки симои ноҳияро дигаргун, сатҳи хизматрасониҳоро беҳтар ва 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо комёбиҳои назаррас пешвоз гиранд ва барои рушду обод намудани ин гӯшаи Тоҷикистон хизмати арзанда намоянд.